дар навори имрӯза ман барои шумо дар бораи фоидаҳои 50 балла ва 100 балла мефаҳмонам. Бо шумо ҳастам Саида Раҷабова, партнёри компанияи Faberlic. Сар мекунем. ҳангоме ки шумо тоза пайваст мешавед ба ширкати Faberlic, шумо автоматически 20% скидка мешавед. ҳангоме ки 50 балл мекунед, следующий каталог 26% скидка мешавед. агар ки шумо команда дошта бошед, ҳангоме ки 50 балл карден лични объёмтона, объёмная скидка, яъне ки маош мегирем. дар баъзе розыгрушҳо ва аксияҳо шумо метавонед ки иштирок кунед. ин буд фоидаҳои 50 балла. Мегзарем ба фоидаҳои 100 балла. иштирокчии аксияҳои калон ва аксияҳои пӯшида, ки дар як сол 4 маротиба дар компания мешавад, шумо иштирокчӣ мешавед. иштирокчии программаи драйв, ки як гала тӯҳфаҳо аст, барои ин отдельный видео ҳаст. як маҳсулотро 70% скидка ва 2 каталогро 50% скидка шумо метавонед ки дастрас кунед, ҳангоме ки 100 балл мекунед. статуси вип консултант, 18 каталог подряд шумо 100 баллӣ кунед, ана ҳамин значоки зебо аз тарафи компания мегиред. бонуси стабилност мегиред. аз званияи директори боло дар программаҳои саёҳатӣ иштирок мекунед. бе команда звания меброянд. шумо бе команда метавонед ки маош бигиред, ҳангоме ки 100 балл мекунед. ин буд ҳамаи маълумот оиди 50 балла ва 100 балла. куҷоеш ки нофаҳмад, шумо метавонед ё аз ман, ё аз группаҳои корӣ ва ё аз наставникотон пурсон кунед.